ассалому алайкум дӯстон, мардуми ютуб, подписчикои муҳтарам, нафаре ки Саудо ТВ-ро доимо тамошо мекунед. Имрӯз 15 октябри соли 2025 сол навори хонаҳои фурӯшии арзон дар канали Саудо ТВ дар числаи 15 пешкашон мешавад. Тамошо кунед бачаҳои азиз. баъдан барои қабули реклама, хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания чизе бошад дар ҳамин WhatsApp муроҷиат карда метавонед. мо рекламаш мекунем дар YouTube, TikTok, Instagram, Telegram, Somonteji ва дигар сайтҳо ҳаракат карда дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда кортона ҳал кунем. баъдан бисёр комментарияш ресаги бародар адресҳоро дар рӯи экран монен. дӯстони азиз, шумо сабр карда тамошо кунед. Сабр кунед, тамошо кунед. Мо фақат рақамҳои соҳибхонаҳоро мегузорем. оиди хона мо гап мезанем. Шумо тамошо накунед, айби ки бародарҷоно. дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед. фақат сабр карда та охир тамошо кунед. оиди ҳар як хона маълумот метавонед бачаҳои азиз. нафарое ки аз YouTube наворҳои Саудо ТВ-ро тамошо карда натонистесен, пас ба Telegram канали Саудо ТВ гузаред. силкаш дар таги комментария ҳамин видео мегузорам бачаҳо. чӣ видеоҳое ки дар YouTube мегузорам дар ҳамин Telegram канал гузошта мешавад. хушроак ба качествои баланд тамошо кунед. бародарое ки дар Москва, Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, борҳои ҷамъ карда доред, хоҳиши ба ватан равон кардан доред. ширкати Акай Нозим беҳтарин ширкат ки зиёда аз 10 сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. тӯли 2 солае ки Акара реклама кардем, шумо шоҳиди ҳамин ҳастем бачаҳои азиз. борои шумо аз 100 кило зиёд боша омада худшон мегиранд прямо Тоҷикистон бачаҳои азиз. бор бурда мешавад. Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Кулоб, Файзобуд, Бохтар, Шаҳритуз, Регар, Фархор, Московский, хулас ба тамоми самтҳои Тоҷикистон қариб ки боршон меравад бачаҳо. ҳар ҳафта бор равон мекунанд. фақат аз думи Саудо ТВ ба дили пир акада муроҷиат бикунед бачаҳо. дӯстони азиз, яка мега ассалому алайкум дӯстон, дӯстони муҳтарам. мада хона дар кӯраи ё заминам боша 5-6 сотих мешавад. неки ай тарафҳои Душанбе, территория Лучов, Варзоб, посёлкаи Дуғоба, Варзоб гест, пости Чорбоғ, инами территорияҳо хона дар кор ё ки 5-6 сотих заминам дошта бошам мешавад, ё ки замини холиам. дар WhatsApp-шон бачаҳо бетараф набошед. кадометон доред беҳтарин шансай барои савдо кардани хона заминотон. марама дар WhatsApp-шон ахири 3014 аз номи канали Саудо ТВ метонед муроҷиат бикунед, савдо кунед. мегзарем ба якумин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ. дӯстон, хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар ноҳияи Данғара, деҳаи Ҷартепа, 6 сотиха ҳай, 3 дар хона дора. бо калидорш, подвал дора. хона бетаъмир, ҳамин ҳолат, яъне ки таъмири миёнада мебошад. об свет доимӣ дора. дар наздикиш мактаб, масҷид, балнесаву садик, аптекаву заправка, стройматериал, мағозаи стройматериал ҳастай. хоб дӯстони ма бошед, нарха мега 220 000 ҳозирашта мегем. кадометон аз номи канали мо ки занг заден, худо хоҳад бо арзонтон мекунад. ду рақам дар рӯи экрани шумо бромагиай, аз номи мо занг заден. 6 сотих, 3 дар хона, ремонтош ҳамин ҳолат савдои соз бо дора. 220 000 сомонӣ. занг зада масъя кунед. лайкҳо рамонед, дар ҳамин канали мо подписатсия кунед. чизе ки барои реклама доред дар WhatsApp муроҷиат карда метавонед. мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшие ки дар диспетчаки 1 қарор дорад. нигоҳ кунед чӣ хело ман видеош кардагим. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино, диспетчаки 1. дом худаш 5 ошёна. хонае ки мо навор кардаестем дар 1 ошёна қарор дорад. об свет дора. муомила нашод, нарх мегемша мекунанд. ду рақам дар рӯи экрани шумо. об свет постоянӣ ҳаст. дар пешаш супермаркети сомон ҳаст. дар наздикии мактаби 93 ва мактаби 89 ҳастай. наздикиш родоми 3 ҳастай. раҳи калон наздик. документ, техпаспорт, домовой ҳастай. ҳама чиз ҳастай, туғри ҳастай. хулас нарх 570 000 сомон. аз номи канали мо ба дили пир метавонед муроҷиат бикунед.
ба ҳам хотир бачаҳо фикротона комментар якана фаромӯш накунед. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ арзонак. хонаи назди ҳавлигӣ роим кардан мадакӣ дар Сауду ТВ роӣ кард. фақат дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Истиқлол қарор дорад. бача азиз, 5 километр аз шаҳр дур, 5 километр дур аз шаҳр, 4 дар хона, 6 сотих замин масоҳат дора. вания дарунӣ, хоб 6 сотих худи ҳавлӣ, боз дар берун мега 4 сотих боз барои боғ кардан дора. об свет ҳаст, 2 мактаб наздикиштай, документ 100%. ҳай хона бе чизҳои дарунаш савдо карда мешавад, бе чизу чорааш мефурӯшандша. дар наздикии хона ҳама намуди мағозаҳо ҳаст. фақат хонахари серьёзни аз номи канали Сауду ТВ ба дили пир метавонен муроҷиат бикунен. ҷураи ҷон мебошед 350 000 сум нархи хона ҳозирашта. кадометон аз номи канали мо ки занг бизанен, иншоалло бо муомилаи беҳтаринтон мекунанд. марҳамат, дар рақамҳои WhatsApp ки дар рӯи экрани шумо ҳастай муроҷиат карда метавонем. бача азиз, баъдан бачаҳо силкаи телеграм канали мо дар таги комментария я биненоли телеграми силкаш мондагӣ дроен, дар оҷа подписатсия кунен. дар оҷа мо хонаҳоро роӣ мекунем, реклама мекунем, заминҳоро, квартираҳоро, мошинҳоро. бовар кунед, ранги сомонтеҷи ҳай бениҳоят сайт беҳад зур пеш рафтестай. яъне ки ягон хона, замин, квартира аз телеграма метавонем биём. бача азиз, мегзарем ба чорумин замини фурӯше ки лозими шумо буд. бача азиз, замин дар ҷои ободай. ин ҷои обода номи шаҳри Кӯлоби Бостонияй. Кӯлоб, шаҳри Бостонӣ. мардами сарбаланде ки аз Кӯлоб хона, замин, квартира харасен. пас тамошо кунем. аз дарвоза ба ҳавлӣ дохил мешем. аз ҳамин хона мега аз ҳавлиш 5 сотиха ҷудо карда савдо мекунанд. замини фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб дар деҳаи Корези поён қарор дорад. дӯстони гиромӣ, 5 сотих замин, 2 рақам мегзорам. об свет бемушкилӣ. дар наздикиш 3 магазин, духтурхона, 2 мактаб, масҷид 200 метр дур. 2 мактаб дар пеши хона, хоб 3 магазин, духтурхона ва масҷид бошад 200 метр аз ҳамин замин дурай. бача азиз, хоб нархша мега ки 200 000 сомон, 5 сотих, 1 сотихш 40 000 сомонӣ туғрӣ гирифтестай. марҳамат дӯстон, дар рақамҳои WhatsApp дастӣ аз номи мо алё кунед. лайкҳоро монен, дар ҳамин канали ма дӯстон подписатсия кунед, бовар кунед, канали зурай. бениҳоят бисёр равон мекунанд, арзоноша иншоалло ягонташа мегирем. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиге ки равон карданд. дӯстон, хонаи назди ҳавлигим равон кардан ки дар ноҳияи Ҷайҳун, Хумсангир, деҳаи Чорумдалин, сехонага 15 сотих замин масоҳат дорад ки бениҳоят нархи зур неки. ки хеле нархҳо фикр мекунем ки ами редка мешавад. баъд ами канали мо даба фикр мешавад бисёртар. чунки бисёр каналҳоро мегӯянд ки хонаҳоро гарени қимат мемонад. Сауду ТВ теда гап нестайда. ноҳияи Ҷайҳун, деҳаи Чорумдалин, 15 сотиха, 3 ҳуҷрага, 2 кухнӣ, 1 баня дарунӣ, 1 баня берунӣ, 1 калидорчаи фасони хушрӯ замонавӣ дорад.
хонаҳо ҳамин ҳолат 150,000 сомонӣ нархаш. аз уми канали мо ба дили пир метонен муроҷиат карда савдо кунен, бихаренаша сар як пиёла чой чахчах кунен. бачаҳо ба ҳам хотир бачаҳо ҳамин канал да подписатсия кунен, фикр мекунем ки пушаймон намешен. Мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ астае ки ин хона дар шаҳри Ҳисор Айдистон, маҳаллаи Ганҷрез астае ки як деҳаи калоне бо номи Уртабуз анамуҷа қарор дорад ва як этажаҳай, дарвозаи хайтек дорад. чӣ хел тамошо кесен, дорои 3 ҳуҷраҳай, 3 сотиқ замин дорад ва 3 хонагаҳай, 250,000 сум нарх дорад. хона қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Уртабуз, яъне ки бо Ганҷрез машҳур шудагиай, бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. нархи мондагӣ 250,000, боз як чунин чиз савдои соз мешавад. дӯстон, нархи созай 250,000 ҳозӣ хеле хонаҳоро ёфтан амри маҳол ай бачаҳои азиз. خب بعدا در تگ کامنتاری نویسین از کجا چند سوتیق چند کвадрат چند خونگا چه خیلی در کورای همو آدمایی که مثال خونه دارن کامنت رو میخونن بعد ما در روی میکنن میبینه که طلبات خونه هستای بعد سعودو تیوی اکر رکلامش کنه میگه مراجعه میکنیم و رکلام میکنیم. میگذاریم به هفتمین کوارتیرای فروشی دالش خونه های دوشنبه بچه‌ها. شروع تماشا کنیم. کوارتیرای فروشی است که یک خانگاه کوارتیره یکم اتاج مساحت 33 کوادرات متر گیپرازم دوشنبه گیپرازم نگاه کنید نرخ زور 259,000 سامانی در 259,000 سوم میتونن بخرنش. یک خانگاه کوارتیره یکم اتاج خب 33 کوادرات متر بچه عزیز 200 متر از مسجد دور. خب ای کوارتیره مساحتی کم دارد 33 کوادرات مالینکی کوارتیره 259,000 نرخ. رقمایی که واتساپ دارم میگذارم باز معامله کرده میتونن دوستان عزیز. لایک ها را مونین در همین کانال پادپیسات کنین، فکراتون کامنتار کنین، لایک چنده مونین در همین کامنت نویسین بچه عزیز. میگذاریم با هشتمین خانه فروشی. خانه فروشی نزدیک حولگی است دوستان عزیز که مساحت 1 سوتیق زمین داره. نکی پروژه فسان کردگی 1 سوتیق های پروژه خشوقاتی کردگی تماشا کنین. رقمای واتساپ شون میگذارم. نرخی دسترس یک اتاجه دو خانگاه 1 سوتیقه پیشی زفرافکای فیروز قرار دارد در ناحیه رودکی شهر دوشنبه. 255,000 نرخش. دو خانگاه در پایانی کاروان پیشی زفرافکای فیروز. خانه پدبای تپ تیار. آدمای سریوز نی فقط از دومی کانال ما مراجعت کرده میتونن بچه عزیز. میگذاریم به نهمین خانه فروشی نزدیک حولگی. خانه فروشی نزدیک حولگی به نهایت نرخ زور نکی نگاه کنین 2 سوتیق داره بود 4 خانگاه کاگای. همون نفری که از گلبته خانه تپ تیار خواهش کردن اینا برای شما 4 خانه داره. ریمونتوش درجه عالی کردگی 2 سوتیق زمین مساحت داره. نرخ دسترس سراج نه 4 خانگاه فروشی با تمامی صنعتش با درجه عالی ریمون کردگی. خب کاندیسیونر داره، سیرانی ماشین داره، خب شرایط خوبی زمانوی داره، 2 سوتیق زمین داره، 4 خانگاه یک اتاجه 560,000 سوم نرخ داره. این مرامت از گلبته میتونی در 560,000 سوم خانه نزدیک حولگی بخری بچه چه. مرامت در شیختون از واتساپ شون معلومات بیشتر بگیرین. میگذاریم بعد دهمین کوارتیرای فروشی دوستان. کوارتیرای فروشی است که 3 خانگاه کوارتیره در 8 اتاج 66 کوادرات متر 66 متر کوادراتی در ناحیه شاه منصور در شهر دوشنبه قرار داره. 8 اتاج دای ریمونتوش فسونک آدمای سریوز نی فقط میتونه زنگ بزنن. خانه سراش فروشی طرف چهارراهی سری ایرپورت 66 کوادرات.
хона бо ремонти замонавӣ ҳоҷатхона ва бания отдельни кардагиай 799 000 сомон нарх муайян шид. боз як чунин чи муомилаи соз дорам. 1000 сум кам 800 000 сомонӣ. далши маълумотша метонен занг бизанен, бачаҳо бигирен. аз мо навор карданай аз шумо интихоб карда харидорӣ кардан, бачаҳо азиз. мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшие ки дар Душанбе қарор дорад. анаи квартира хеле арзонакай. духонагай 54 квадратни метр. Душанбе, ноҳияи Сино. дуҳуҷрага квартира дар диспетчаки 2, диспетчак хоб Душанбе масоати 54 квадрат, ошиёна 50 шиёна, откритий лесницай. хоб ремонти нав кардагӣ савдо мешавад 630 000 сум. нархаш як чи нимчи муомила дорад, бачаҳо. наздикии Кӯдакистон супермаркет, масҷиди Мехкалон, лаби роҳ да хона қарор дорад. маҳаллаи орому тоза, ҷӯш, муомилаи зурам нашод нарх мешавад. баъдан дӯстон навор тамом шид. хона, замин, мошин чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунен ё рафта аз пеш навор мекунен. дар YouTube, TikTok, Instagram, Telegram реклама фурӯшта мегузорем. дар ин видео бачаҳо ҳамаказаята лайк кунен, дар канал подписатсия кунен. зинда бошен. равати моро ҳар рӯза дӯстон тамошо мекунен.